салом мухлисони барселона ва канали Barça TV. Баъд аз 4 давраи чемпионати Испания ҳамакнун дастаҳои пурқудрати ин кишвар дар мусобиқаҳои аврупоӣ иштироки худро оғоз карданд. Барселона вазъро дар Ла Лига хуб карда бо 10 имтиёз дар ҷои дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Ҳамакнун бо мақсади ҳалли мушкилоти хатти дифоъ дар рӯзҳои охири равзанаи гузариши футболбозон Эктор Белерин ва Маркос Алонсо ба тим пайваст шуданд. Барои иштирок дар мусобиқаҳои қавӣ ва рақобат барои ҷомҳо ба таври пурра мустаҳкам кардани ҳайат кори зарурӣ мебошад ва Хави низ аз имконҳои доштааш самаранок истифода хоҳад кард. Лигаи чемпионҳо бо бозиҳои боварнокарданӣ оғоз шуд. Имрӯз Барселона дар хонааш дастаи Викторияро мепазирад. Мехоҳед ҷазобияту тамошои бозиро боз ҳам шавқовартар кунед? Пас аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред, ки ба бозӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Barça TG. Сиркаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дирӯз бошгоҳи каталонӣ ду футболбози навашро расман муаррифӣ намуда қарордод бо онҳо ба имзо расонид. Сараввал Эктор Белерин бо президенти бошгоҳ Лапорта ба ҳузури рӯзноманигорон баромаданд. Бояд қайд кунем, ки Белерин дастпаравари худи бошгоҳ буд ва дар синни 16-солагӣ ба Англия рафта ба тими лондонии Арсенал ҳамроҳ шуда буд. ҳунари волои ӯ ва суръати баландаш аз дигарон ба куллӣ фарқ мекард. Белерин ба қуллаҳои баланди худ наздик буд, ки ҷароҳатҳои сангин монеаи кораш шуданд. Ҳарчанд баъди ба майдон баргаштанаш талош дорад, ки ҳунари хуби худро нишон диҳад, вале ба ҳар ҳол ӯ дар формаи варзишие нест, ки қаблан дошт. Баъди 11 сол мо акнун дебюти ин дастпаравари Ла Масияро бо тими асосии бошгоҳ хоҳем дид. Сараввал президенти даста суханронӣ намуда чунин гуфт: хуш омадӣ ба хона. Ту дар дурӣ аз мо ба ин сатҳ расидӣ. Бо омаданат ҳайати моро боз қавитар месозӣ. Ҳама бозгаштатро талаб мекарданд, чунки ба кӯмаки ту эҳтиёҷ дорем. Ба ту муваффақият хоҳонам. Ҳамчунин Белерин эҳсосоташро баён кард: ман чандин маротиба ин футболкаро дар академияи даста батан карда будам. Ҳоло бошад ба хонаам баргашта мехоҳам бо ин форма дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ кунам. ҳамеша мехостам ба ин ҷо оям. Ба ҳамаи онҳое, ки барои гузаштанам талош карданд, сипосгузорам. баъдан дар интизортарин қарордод байни Маркос Алонсо ва Барса ба имзо расонида шуд, ки бо омаданаш қисмати ҳимоя боз ҳам бовариноктар гашт. Алонсо, ки бо дастаи Челси таҷрибаи калон дошту ҷоизаҳои зиёдеро ба даст оварда буд, акнун шарафи дастаи каталониро ҳимоя хоҳад кард. Бояд қайд кунем, ки Алонсо низ бо Барселона пайвандие дорад, зеро қаблан падари ӯ Маркос Алонсо Пеня низ дар Барселона бозӣ мекарду ном бароварда буд. Лапорта оиди ин футболбоз чунин суханонро гуфт: хуш омадӣ Маркос, ту таланти хубе дорӣ ва ҳайати мураббиёни даста бисёр мехостанд туро дар рӯйхат дошта бошанд. Алонсо ананаи оилаашонро идома дода истодааст. Қаблан падар ва бубояш ҳам футболбозони бо маҳорат буданд. Алонсо футболбозе аст, ки дар дилхоҳ мавқеъ метавонад ҳунарнамоӣ кунад. бори дигар хуш омадӣ ва муваффақият хоҳонам. Алонсо бошад чунин гапҳоро гуфт: ман имкони узви ин бошгоҳ шуданро мунтазир будам. меҳри ман ба Барса аз замони кӯдакиам, ки падарам ба Камп Nou меовард, пайдо шуда буд. ман гуфта метавонам, ки таҷрибаи кофӣ барои кӯмак кардан дорам. омодаам, ки дилхоҳ супориши мураббиёнро дар майдон иҷро кунам. мо бояд талош барои ҳадафҳои дар пешгузоштаи даста кунему барои ғолибият дар мусобиқотҳо рақобат кунем. баъди ҳама кори гузаришро ҳал кардан, акнун дастаи каталонӣ рӯзҳои наздик аз нимҳимоятгари худ Миралем Пьянич ҷудо мешавад. тибқи хабарҳо, Пьянич ба Амурати Араб сафар кардааст ва барои бастани қарордоди 3 сола бо дастаи Шарҷа ба мувофиқа расидааст. қаблан Хави иброз карда буд, ки Миралем дар даста мемонад, вале чӣ хеле мебинед, пули шайхҳои араб гапи охиронро заданду барои ба даста ҷалб кардани ин бозингар тамоми корро карда истодаанд. Пьянич бо Барса қарордодашро қатъ намуда аз 2 сола маошаш даст мекашад. хуб, ҳарчӣ бошад, даста аллакай ба қадри кофӣ бозингароне дорад, ки қобили рақобат бо дилхоҳ даста аст. имрӯз дастаи Виктория Плзен дар доираи даври аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳо меҳмони Барселона мешавад. Хави ва ҳимоятгари марказии даста Жил Кунде дар пресс-конференсияе пеш аз бозӣ иштирок карданд ва ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб доданд. Сармураббии дастаи каталонӣ оиди бозии аввалини худ дар мавсими нави Лигаи чемпионҳо чунин ибрози назар кард: ман дар кӯчаҳо одамонеро мебинам, ки хурсанд аз ҳунарнамои Барселона ҳастанд. онҳо шоданд, ки формаи Барсаро мепӯшанд. мо бояд аз ин роҳ ҳамона гардем. боварии мухлисон ба даста қувваи иловагӣ медиҳанд. дар бозии дар пешистода мо дар ҳайат ротатсия мекунем. ҳайатамон бой аст ва бозингарони зиёде аз мунтазиршавӣ ва баъзеи дигар дар бозии муқобили Севилия монда шуданд. мо бояд тағйирот ворид кунему ба дигарон имкони баромад диҳем.
дар назар аст ки хави дарбозии имрӯза Ферран Торрес ва Кристенсенро дар ҳайати асосӣ ҷой мекунад. Дар хатти нимҳимоя низ шояд тағйирот дароварда шавад, чунки мутахассисон дар он назаранд ки дугонаи Педри ва Гави чанд бозии охир ба майдон баромаданд ва бояд ба онҳо истироҳат дода шавад. Кунде ки дар бозии охирон ду партофти головар анҷом дода буду, дастаи собиқашро дар майдони худаш шикаст додан, оиди рақиби навбатиашон чунин гуфт: даста рӯяи хуб дорад. Лигаи чемпионҳо мусобиқае аст ки ҳама ғалаба кардан мехоҳанд. Мо бояд ҳарчи хубтар шурӯъ кунем ва бозии якуми худро бо ғалаба ҷашн гирем. Чӣ хеле медонед, ман ҳимоятгари марказиам ва бештар он ҷо баромад карданро мехоҳам. Вале агар Хави гӯяд ки дар канори рост бозӣ кунам, ин мушкиле нест. Ман тамоми корро мекунам, то бехато дастури ситоди мураббиёнро иҷро кунам. рақобати мазкур миёни Барселона ва Виктория Плзен ин шаб соати 12 бо вақти душанбе оғоз мешавад. Ба даста бурдбориҳо хоҳонем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.